Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадем ба канали меон, канали Қодиров Сайбурҳон. Бардаро бисёр бардаро хоҳиш кард ки гоҳи карпат партоина бардаро гоҳи карпат гусолакш ба қача дастгириро фаромӯш намекунем. Подписатсия, лайк меҷахем, дастгири шумо пешраи мост. Чандум гусолашай? Дуюм гусолаш бениҳоят карпати калон, пародаш карпати тоза. Бардаро дуюм гусолашай, гусолакш чанд қашидира? Бақай. 2 ҳафти нашид бақай карпат, парода карпати хичая? Ина бардаро карпат, почакушаби чанд қағаусай бардаро. Хачаки мошни. Ина очаш бардаро. Қалта бойлашми? Ина бардаро карпат аби. Саҳар бега чанд литр шир мета? 15 литр саҳар бега бардаро шир мета. Ина синаш бардаро. Баини карпати зур. Бардаро ҳозир ирамо дандонша нишон метем. Шумо бубинен чандум гусолашай бо комментарияда фикрихтон аниқ мекунед. Ина бардаро синашаби 15 литр шир саҳар бега гарантикати шир мета бо гусолаш мехира бардаро. Я бор дандони амира нишон те. Ина барда дандоноша десен дуюм гусолашай дандонош ката саришти баси. Ина бардаро дандонша диден дуюм гусолаш карпат бениҳоят бузбалай дрозай. ҳозир ҷӯшиданша нишон метем шумо. Бардаро як раҳгаштиша нишон метем ба меҷӯшем бардаро. бубинем ки чулоқ пулоқ неста. ина синараби бардаро. кадом бигира бардаро ира шир мехираи. ина бардаро дидесен ки бениҳоят хуба. ҳайк чулоқ неста 100% раҳ мегардад бардаро. ана бардаро синашаби. биё баста ира я буҷӯшемша нишон метем. ина бардаро улум кадеса улумушкан. ина ба қачшаби. чучушаби чанд қадарай. ина бардаро як одам худаш тоқа бардаро меҷӯшам ира. ягон одам дар кор нест қабиданишта. ҳои бои бардаро гӯшнааш тамошои авқочате. ина бардаро ҷӯшидаса ҷӯшидан бибинем ки чӣ тез ширш осон мебуд. чочишам буди. ана чочи дигари бардаро. 15 литр шир мета бардаро. ямини дая сатила пур мекунад. ина бардаро як намози як яминда зедем сатили 5 литр пур мекунад. се та ям меҷӯшида бардаро агар буҷӯшум буги. шира қавсаби. баса биё шир шадо. ина бардаро ҷои қариб 1 литр ҷӯшид. бардаро дидесем ки дар авдоҷе пур кард ки хафи шираби оки ҳам қаймоқдор мешавад шираби. бардаро ҷӯшидан ёд бигирем. хафаби. бардаро ина мира ҳозир нигоҳ пур мекунад. сети ҳам хеле мегире. агар навора бести видео кунӣ сети ҳам хеле ҷӯшида мешавад. як ҷӯшидан ям меҷӯшӣ се сатил мешавад бардаро. ина бардаро як сатилша ҷӯшид. ина синашаби бардаро ҳам хеле сода. чанд литра? 5 литр ами? ин 5 литра зиёд буда бардаро. ина пур кард қариб хафаби. шираби тоза ҷӯшаби. басай биё. ина бардаро ширш тозака ина сабсафед басай биё. бардаро адрес Хуросон, нархира бардаро мо мондем 28000 сомон бо муомила дорад. Доставка дорад, арзон меша бо муомила дорад. 28000 сомон. номерои телефони ман 911 21 70 21. Қачакш